ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Дӯстон, аллакай рӯзи 4 сентябр турнири UFC Fight Night 191 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии турнир ду топови ҷангори вазни миёна Дерек Брансон ва Даррен Тил вомехӯранд. бисёри специалистҳо дар ин муҳориба ба ғалабаи Даррен Тил боварӣ доранд. Чанд соат пеш муҳориба бо қоидаҳои бокс байни чемпиони пешинаи UFC Тайрон Вудли ва ютуб блогер Джек Пол баргузор гардид ва бояд гуфт ки ин муҳорибаи онҳо на он қадар муҳорибаи дурахшон буд. Варзигаро тамоми 8 раунд қувваозмоӣ карданд ва дар натиҷа Джек Пол бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. муҳорибаи пурраи онҳоро метавонед дар телеграм канали паҳлавон тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар якум комментарий закрепид шуда. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Джек Пол пеш аз ин муҳориба ба президенти UFC Дана Уайт таҳдид карда буд. Джек Пол гуфта буд ки муноқишаи мо бо Дана Уайт чунин ба анҷом мерасад. мо бо ӯ дар ягон клуби Лас Вегас вомехӯрем ва ман ӯро ба нокаут рой мекунам, гуфта буд блогер. А имрӯз боша президенти UFC Дана Уайт ба ӯ ҷавоб дод. биён суханҳои Уайтро гӯш мекунем. рости гап ин чиз маъно дорад. ман 52 солаам ва ман дар гурӯҳи шахсони калонсол дохил мешавам, ки Джек Пол бо онҳо муҳориба мегузаронад. барои ҳамин ман тасаввур карда метавонам ки ӯ бо ман ҷангидан мехоҳад. ӯ ҳамаи муҳорибаҳои худро зидди шахсони 50 сола мегузаронад. ман ба ӯ чунин гуфтанем: дар навбат бес. бисёри одамон маро задан мехоҳанд ва ин навбати хеле дароз аст. ту бояд ки интизор шавӣ. ин чиз маро хавотир намекунад. бизнеси мо ҳамин аст. ман низ доимо оиди ҷангварӣ чунин суханҳоро мезанам. мо ба бизнеси сахт машғулем ва ин як қиссаи ин бизнес аст. ҳамааш хуб аст, гуфтааст Уайт. якум рақами рейтинги UFC дар вазни сабук Дастин Порье эълони хеле баланд кард, ки бисёри мухлисони ӯ ва умуман мухлисони муҳорибаҳои омехта ин эълонро интизор буданд. эй, чӣ хел шумо? ман Дастин Порье дар паси пардаи муҳорибаи Пол ва Вудли дар Огайо қарор дорам. бигзор ки ба қувваттарини онҳо ғолиб шавад. ман медонам ки ҳардуи онҳо омодагии хуб дидагиянд. ман ҳамаи наворҳои паси пардаи онҳоро тамошо кардам. оиди ман боша, пас фикр мекунам ки ба наздикӣ ман барои камарбанд меҷангам. ман интизорам ки кай мо ҳамаи чизро ҳал мекунем. интизор шавем. ва дӯстон, аз ин суханҳои Дастин фаҳмида мешавад ки онҳо бо UFC барои муҳорибаи унвонӣ зидди чемпион Чарлз Оливера маслиҳат карда истодаанд ва агар ки маслиҳат карда тонанд, пас мо шуморо муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни чемпион Чарлз Оливера ва довталаб Дастин Порье интизор аст. дӯстон, шумо дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? албатта ки агар ин муҳориба баргузор гардад. шаби гузашта дар турнири UFC Fight Night як ҷангвари мусалмон бо номи Абдулразоқ Алҳасан рекорди нав гузошт. ӯ дар 17 сонияи муҳориба рақиби худро бо тариқи зарбаи по, яъне хайкик ба нокаут рой карда ғалаба ба даст овард. ҳамчунин ба ӯ барои ин нокаут $50,000 бонус доданд. муҳорибаи пурраашро метавонед дар телеграм канали мо тамошо кунед. ин буд хабарҳои имрӯза. дар канал обуна шавед, фикр ақидаҳоятонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.